салом ба ҳама мардуми сарбаланди Тоҷикистон. ҳама ҳамватанони азизро бо рӯзи иди рамазон муборак мегӯм ва хушҳол ҳастам, ки имрӯз худованд моро ба ҳамин рӯз расонду мо имрӯз боз ба иди 2026 сол расидем. имрӯз ҳаво афтова кардай, чӣ хел ҳаво хушрӯ кардай барои ид. Чӣ хел ҳаво хушрӯ, ина мо тай кардаи атлас биромадем ба габу наврӯзӣ. ана пай дар пай иди наврӯз, иди рамазон. худованд ҳама вақт дар Тоҷикистони азиз сулҳ пойдор бошад.